Салом алейкум, бародаро, подписчикои Автовосе. Ҳама каса лайкора монен. Нархи мемонем, дар ягон сайт нестай, бародаро. Toyota Camry 2, солиш 2010, ана задагиш камай, бародаро. Ман бо дар ҳамин видео, дар болои видео мемонам суратча. Задагиш гарени камай, бародаро. То ахири сол ауҷа тонировка дора, мотор 3,5, любителои скорость. Я нархи мемонем, дар ягон сайт хеле нархҳо нест. Чор диска, баллон нав, моторша бинен, мошин заводить кор кардеста, ягон овози зиёдтӣ надора. Мотор 3,5, задний камера дора, я люки дига боло да глушителя. Ҳолати мошина бинен, гарени бад хушрӯя, бародаро. Срочный пул дар кош даге, ба он хотир бояд буфшаш. Нархиш, охири нарх, 93 ҳазор сомон. Салон кожа, на потолокша бинен, я люки дига боло да, скаменкои пеш, лифт, чор треза электро. Нигоҳ кунед, ягон ошибка гирён нест, фақат бакш гирёнай, АБСш намедонам чӣ ба гирёнай. Коробка автомат, обогрев скаменка, ду тарафа мультируль. Пробегаш 210 ҳазорай, бародаро. Кадоми реальный харидорай, нарх номерои акара поёни видео да мемонам, занг бизанен, ҳатман биёен, мошинчара бардорем, барен. Ин мошин, иншоалло, ки мумкин ягон соат пас савдо шава, барое ки нархи реальныйш мондесем, 93 ҳазор сомон охири нарх. Номерои ака поёни видео да мешава, ҳатман занг бизанен. Мошин дар моҳикаи моай, биёен, ба устодтон қабул кунен, бигирен, барен, бародар. Салом алейкум, бародаро, подписчикои Автовосе. Бо як мошини арзон барои подписчикои Автовосе. Соли 1997, Дайва Леганзе, моторша бинен, як ҳаштай, бародаро, қабырға. Ҳолати мотора бинен, коркунӣ мошина бинен, гарени хуши кор кардесай, кондиционерш кор мекунад, бародаро. Кондиционерш як фреон мезанен, кор мекунад. Нигоҳ кунем, бародаро, ҳолати мошина. Ҳуҷҷат надора, утилизация надора. Нархша 13,5 ҳазор сомон гуфтесан. Номерои акара мемонам, занг бизанен, бо савдо муомила мешавад. Ҳолати қафои мошина бинен, глушители спортивный дора. Ҳолати мошина бинен, гарени бояд чихтаки хушрӯай, нархш да арзанда. Чор дискаи простой, хай балоноша алиш кунен мешава, бародаро. Ҳолати салони мошин, чор треза электро, салон шабинен, лата, гарени хушрӯаки тоза, потолокш боя лампочкаи дига дора. Ҳолати салони пеш, чор треза электропакет. Ина нигоҳ кунем, бародаро, что як инжектор гирёна, намедонам чи ба. Коробка механик, ручник, магнитофон надора, кондиционерш кор мекунад, гази евро чор загия, бародаро. Нархиш 13,5 ҳазор сомон. Номеро акара мемонам, занг бизанед, хитон савдо муомила кунед. Номеро ака поёни видео да мешавад, дар описании, ҳатман занг бизанед, бародаро. Салом алейкум, бародаро, подписчикои Автовосе. Якта Кемри ди срочняк омагай, солиш 2010, бародаро, наҳи нӯҳ моҳа, 2010, пробегаш гарени бад камай, 2 моҳ ҳуҷҷат дорад, 2 моҳ тонировка, утилизация пожизненный дора. Гарени қимат ғаллаги акада, срочный пулш дар кош дага, бояд буфшаш. Мо ҳамиҷа як соат нархша 115 ҳазор сомон розӣ кардем, бо савдо муомила дора, бародаро. Беҳад мошинчашон таъриф кардестан, мошинчашон тозаак метова. Ҳолати қафои мошина бинен, родной пробегаш 86 ҳазор ҳама хелайда. Чор диска, баллон нав. Ҳолати салон, салон серый, бародаро, на потолокаш. Ҳолати салони пеш, на VIN-код, кадоми да VIN-код дар кора, на VIN-кодаш, скаменка, лифт, чор трезе электро, я тарафа мультируль. 82 ҳазор родной пробегай, бародаро, бензини холӣ, мошин кондиционерш кор кесена, 2 моҳ ҳуҷҷат, 2 моҳ тонировка. Срочный акада пул дар кош дага, ба ҳамон хотир бояд буфурӯшаш. Нархш 115 ҳазор сомон. Номерои акара мемонам, занг бизанем, хитон савдо муомила кунем. Номерои ака поёни видео да мешавад, дар описании, ҳатман занг бизанем, бародаро. Салом алейкум, бародаро, подписчикои Автовосе. Опел Астра Ҷи суроғ мекардем, Опел Астра Ҷи Каравани зур суроғ мекардем, бародаро. Опел Астра Ҷи Караван, солиш 2002, моторш 1,6 инжекторай, солона ҳуҷҷат дора, утилизация дора. Ина моторша бинем, бародаро, тозагӣ мошина бинем. Мошин умуман задагӣ, пусидагӣ надора, бародаро. Барои подписчикои Автовосе наша реальный мемонем. Чор диска, баллонаш нав. Бинем ҳолати мошинчара, бинем, гарени бад хушбай, дараш зазору шӯя, ба ҳамон хотир на нигоҳ кунем, на зазорушам мепӯшем. Бариш хушрӯшидаги нест, ба ҳамн хотир. Чор диска баллонаш нав, бародаро. Барои подписчикои Автовосе нархша 75 000 сомон гуфтесам, ба хотире ки пусидагӣ, задагӣ, себолта меган, ҳамаш навай. Баъд моторш як шаш инжекторай, ба ҳамн хотир гуфтесам. Боз савдо муомила мешавад, савдо муомилаи соз дора, бародаро. Кадоми реальный харидорай, савдо муомилаи хушрӯ мешавад. Чехолои фасон кашидага. Ҳолати пешаш, дифреза, электропакет, бензини холияй, бародаро. Мошин 337 000 пробег, кондиционер дорад, кондиционершда фреон задан дар кор, тамом. Ду тарафа мультируль. Нархша 75 000 сомон гуфтесан, бо савдо муомила мешавад. Номеро акара поёни видеода мемонам, ҳатман занг бизанед, худтон савдо муомила кунед. Номеро ака поёни видео дар описание мешавад. Салому алайкум, бародаро, любителои Опел Караван, караванои простой, Опел ФК меган, Караван. Ҳуҷҷат надора, бародаро, утилизация надора, мотор 1.6 простой, соли 1998. Срочный бояд буфурӯшанаш, бародаро, срочный. Охири нарх 29 000 сомон гуфтесан. Занг бизанен, ай номи сайти мо гап занен, бо ягон сумаки дигаша мегзара, бародаро. Состояние мошинчашон беҳад нағзай. На ҳолати мошина бинед, на ҳолати қафои мошин. Кадоми ҳами воседа гаштаги, мошина мешиноса, бародаро. Мошине ки буд, ин мошин азоб додагӣ нестай, бародаро. Ҳолати қафоша бинен, лекин нархшида 100% арзанда ҳай. То шторкаи қафош аст, чор диска баллон нав, калпаки баллонош нав. Ҳолати салони мошин, салонша бинем, потолокш хамидагӣ надора. Баъд бензини холияй, бародаро. Мошин бензини холи қати гаштагия, 600 ҳазор километр пробег, коробка механик. Срочно акада пул дар доштага, ба ҳамун хотир мефурӯшаш. Охири нарх 29 000 гуфтесай. Занг бизанен, ягон суми дигаш савдо муомила мешавад. Номерои ака поёни видео да мешавад, дар описание. Ҳатман занг бизанем, бародаро. Салому алайкум, бародаро, подписчикои Автовосе. Опел Астра Ҷи Караван суроғ мекарден, Опел Астра Ҷи Караван суроғ мекарден. На, бародаро, Опел Астра Ҷи Караван ҳама каса лайкора монен, нархи реальный мемонем. Ҳуҷҷатош соло най, моторш ай ҳама да хубиш 1.6 инжекторай, солш 2006, тонировка солона, ҳуҷҷат техосмотр солона, чор диска баллон нав. Ҳолати мошинчара бинем, бародаро. Гарени баъд мошинчашон хушрӯай, свежая, бародаро. Ҳолати мошина бинем, на види қафои мошин. Нархиш срочный 75 000 сомон, бо камтараки дига номи сайти мо гап занен, савдо муомила мешавад. Чор диска баллон нав. Ина ҳолати салонаш, салонша бинен, гарени ва тозай. Ина потолокшам тозай, бо пардаи қафош аст. Тонировка 50% дорад, ду дари пеш электропакет, пробегаш 326 000, гази евро 4, кондиционерш кор мекунад, баъд лобовойш трещина дора, бародаро. Срочно акада пул дар кош дага, нархша 75 000 сомон гуфтесай. Номерои акара мемонам, занг бизанен, хитон савдо муомила кунед. Номеро поёни видеода дар описание мешавад.